мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба тоза кардани ҳудуди маъмурӣ аз шахсони талбанда, оворагарду майзада ва беҷои зисти доимӣ иқдом намудааст. ҳафтаи равон бо баргузории чорабинии ҳуқуқӣ 70 нафар ин қабил ашхосро ба шуъбаи милитсияи ноҳия дастрас намуданд. роҳбарияти шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров мақсад дорад ҳудуди маъмуриро аз шахсони талбандаву садақаҷӯ ва майзадаву оворагард, ки рӯзгори муфтхӯрона пеш мебаранд, тоза намояд. Ин иқдом дар доираи амалиёти бисёрсамтаи маданияти шаҳрдорӣ, ки аз 25 август оғоз ёфта то 25 сентябр идома меёбад, ҷиҳати пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва риояи одобу меъёрҳои ахлоқӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мавриди корбарии милитсияи ноҳия қарор гирифт. зеро агар шахсони майли талбандагӣ дошта сохтакорона худро фақиру бечора вонамуд карда дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ба шаҳрвандон нороҳатӣ пеш оваранд, афроди майзада ва беҷои зисти доимӣ бо рафтор ва гаштугузори беадабона меъёрҳои ахлоқиро риоя намекунанд. дар баробари афроди ҷӯгитабор ва нафарони дар ҳақиқат маъюбу нуқси ҷисмонӣ дошта, талбандаҳо аз ҳисоби сокинони маҳаллӣ муайян шуданд, ки новаста аз солимиву бардамӣ ва дорои қобилияти меҳнат будан рӯзгори муфтхӯронаро пеш мебаранд. дар доираи чорабинии ҳуқуқӣ, ки бо ҷалби нозирони минтақавии милитсия ва кормандони самти хизмат ҷараён гирифт, 70 нафар шахсони оворагарду майзада, беҷои зисти доимӣ ва талбанда, ки дар ҳудуди бозорҳои фаровону суғдиён, беморхонаи марказӣ ва боғи фароғатии шаҳраки Ғафуров тартиботи ҷамъиятиро халалдор мекарданд, ба шуъбаи милитсия дастрас карда шуданд. милитсия нафарони муайяншударо дар қайди профилактикӣ гузошта, ба ғайр аз худи онҳо бо наздикону пайвандонашон чорабиниҳои маърифативу тарбиявӣ мегзаронад, то ин ки пеши роҳи шуғли номуносиб гирифта шавад.